алейкум, бародари гариб. Мо Курутоб милли тоҷикӣ мекунем ва барои имрӯз дар класс пиёзи сабзай, гашнич ва кефир, ҷилғод ва як фитили очагӣ ай Тоҷикистон заказ кунем овардан ва помидору пиёзу бодрин ва кир ва сар мекунем ва ягон реза мекунем гашнича. Piyos salza. Asli pomidor rezan ekan. Mana buat buat. Mana obat piyos. Mana obat ter. Ana bardağı nöbet fitil şit. Fitil ay Toҷикистон. Ина. Беа фитили бамаза, фитили очаги, фитили варақӣ. Фитили варақӣ. Ҳамин фитили очаги ро карагай. Лайк фромош накунед. Лайк. Лайк абзакан таваққуф қилib. Фитили варақӣ очаги ро беҳади баъд ёд кардем. Акай повз одруз бурар. Раҳмат. Ина нигоҳ кар. Як фатил зада кас кифоят. Ана бардаров ки тайёр шуд. Оз навбати ҷилғотам березем, баъд равған салат баланд ҳама саф. Тоҷикистон заказ.
маҳсулот ҳайёр шуд. Помидор, пиёз, будринг, тур, зирвот, гашничи Тоҷикистон. Рафте далшид. Дар навбати зирвот шид. Мерезем, равона мерезем, баъд сар мекунем. ва навбати равған. Салат добавить мекунем. намехе куртоби мо тайёр шидааст. Насиб карда боша ҳозир нишон ту метиҳӣ. подписчикои муҳтарам, мо барои шумо имрӯз хати акай пола куртоби миллии тоҷикиро тайёр кардем дар шаҳри ғарибӣ. чанде метонистем ҳамин тайёр кардем. пешкаши шумо кунед. ай маъқул чида бошад хай хуб фаҳмед. лайка мезанам дига чӣ кор мекунам тамоман? лайка бизанед дар касби иншоаллоҳ хотаи пешам. Мечем кучхая. Герои учагиҳои Тоҷикистон. Сағране ки мезанед гӯшат меҷунба. Зодур муборак. Рамаз. Ҳамин лафтак пора зодур шуд. як фото кунем ки бишинед. ганда ба маза ҳай. дар ҳамони ғизо бошем. дар касби иншоаллоҳ тайёр мекунем. шумо дар иштиёитон, мо дар иштиёитон, Тоҷикистон ба пеш. Як қадам. Қурбони қадам.